Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Баъзе бародарони ғариб чунин мепиндоранд, ки дар ғарибӣ рӯза нагирифтан иҷозат аст. Мегӯянд, ки мо мусофир ҳастем ва Худованд барои мусофир хӯрдани рӯзаро иҷозат додааст. Хуб, албатта, ки ин ғалатфаҳмӣ аст ва бояд ислоҳ шавад. Пеш аз ҳама бояд бидонем, ки мусофир кист ва дар кадом сурат инсон мусофир мешавад. Мусофир касе аст, ки масофаи сафари шаръиро тай кардааст, яъне бинобар ихтилофи ақвол тақрибан 78 километрро тай карда, дар минтақаи нияти 15 рӯза истоданро надорад, яъне дар он минтақа нияти истодани 14 рӯз ё камтар аз онро дорад. Ва агар нияти 15 рӯз истоданро кард, дигар мусофир нест ва аҳкоми сафар аз ӯ хатм мешавад, яъне намозро комил мехонад ва рӯзаро медорад. Муҳоҷирон дар ғарибӣ як солу 2 сол ва баъзеҳо то 5 солу 6 сол меистанд. Пас чӣ гуна мусофир ҳастанд? Дар ғарибӣ ҳамон замоне, ки 15 рӯз ё бештар аз онро ният кард, ки дар он минтақа меистад, пас ӯ дигар мусофир нест ва бояд намозашро комил бихонад ва рӯзаашро бидорад. Ва агар бо чунин баҳонаҳо рӯзаашро бихӯрад, муртакиби гуноҳи кабира мешавад ва дар шариат фосиқ шумурда мешавад. Чунин инсон бояд тавбаву истиғфор намуда, рӯзаро бидорад ва минбаъд дигарбор бо чунин баҳонаҳо рӯзаашро нахӯрад. Валлоҳу аъламу биссавоб.